доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришумӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. дастафка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом тамошобинони гиромӣ, мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи Шон МС ва одамои наздикеш ки дисташ задестанд, яъне Марио ва Дазл. реклам дар ин барнома бо дисти худаш ҳаст, лекин дисти рекл да шахер дахл дора. шон нафаре аст ки 12 сол дар репи тоҷик пешравӣ кард. аз соли 2008 то соли 2020 шон карьераи хича 31 декабри соли 2020 ба анҷом расонд. ин 12 соле ки шон дар реп гузаронд, мо фикр мекунем барои вай хеле солҳои хуб буданд. мо дар барномаи пештара дар бораи репа баҳс кардани Шон МС ба шумо гуфта будем. яъне вай гуфта буд ки дута историяи дигара ки аллакай пулша гирифтагия мехона ва бо ҳамин карьераи хича маҳкам мекуна. историяра бояд мо мехондем. Да история як духтарак история реп заказ кардаги буд. шон гуфта буд ки ҳатто треке ки ба заҳмати калон тайёр шудагия, яъне треки шанс натедира, худаш намехона ва да ягон шогирдш метиҳад, то ки меҳнати кардаш ҳайф нашававу трек ба гӯши мухлис раса. ин трека Шон да Дазл додай. и гапа Дазл худаш мега, гарчанде трек то ҳол набромадай. заҳмат барои репи шанс натедира додам дама. аммо да ҷавоб Дазл да Шон МС дист зад. да треки Дазл бисёр гапҳо дар бораи Шон МС ва мухлисош мерава. Шон ай реп нарав ки и хатои калонай, и реп да зарарай. да трекиш и суханора мега Дазл. ҳамчунин Дазл мега и дис айноми манеу айноми 300 000 подписчики Шон ТВ ай. айноми 300 000 подписчики Шон ТВ. хулосаи и трек давая ки Шон бояд репа бас накна ва агар бас кина значит номардаю у қадар мухлиси хича кидат кадагиай ба гуфти Марио. чихеле ки мо ай треки Марио фаҳмидем, Шон як вақте орзуи мошини Лада 99 мекадай, неки баъде ки аллакай тореин ҷадид ай ҳама чиз сер кадай. ёддорӣ ки орзуи 99 мекади, ёддорӣ мехости мухлис шава чой фурӯши бозор туда чидиякаш кодавай мерси ё айренҷам. ғайр и ба гуфти Марио Шон дурӯғгӯи номарди кидат ки накай. Шон МС ай историяҳои ваъда додаш аллакай як ташаббур овард. дар барномаи 12 камент Шона меган агар насиба видео када айреб нара бига чӣ кор мекунӣ. Шон дар ин савол ба хирсандӣ мега мумкин ма баргардам. Шон дар бораи батли ралли ки MB мнение хича гуфт ки ба фикри Шон батл нича шидагиай. Ба гуфти ман ничия. Олям ничия? Не, на самом деле ман хондани ҳардуша кайф кардам. На самом деле ҳардуша зур кард. ихе манам ответи судиёра дидам, обидно бачи се кас раллика додан. MB дастойни буд ки ақаллан 2-1 мекунад. гарчанде ки решенияи судяҳо аллакай биромад ва ҳар се судяҳо овозшона дар раллик додан. раллика табрик мекунем бо ғолибият да батл. ба гуфти Шон судяҳо ақаллан бояд якташ овозша да MB медод барои хуб тофтанаш. боя бори дига Синат Шарипова раҳмат мегӯем барои ташкил кардани хел батли беҳтарин ва ба качествои хуб. бармегардем дар мавзӯи Шон. ойди дисти Марио Шон мега. Да дисти Марио гуфтан аз қисм ки дили ҷигарма пушико хир кардам. зур хонд. мо дар барномаи пешина гуфта будем ки Шон шогирд доштанша отрицат кардесай ва дар ин барномарам Шон мега шогирд надорам. санаи 27 декабр додихдо мавсими ҷоизаспорӣ карда буд ки барон да ҷоизаи репери сол ва репери сермухлистарини сол дода буданд. барон репери серпросмотртарин ай, неки мухлисош чени мухлисои ман нест, гуфтак Шон МС дар барномаи канали Тоҷикон медиа. хеле бигирем агар мастер сура барон да ҳаракатш бисёртар буда мисоли 2020 бояд мастер сура сермухлистарин медона айрӯи миллионош агар ҳисоб кунам. сараввал Шон ҷавобша ба ҳар тараф мебарад, лек Марио ура да гапш мехапа. хотиррасон мекунем ки Марио дар ҷоизаспорӣ директори беҳтарини рептиҷӣ гирифта буд ва гуфтанем ки бефоида нест. дар ҷа барномаро ба анҷом мерасонем. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкам фаромӯш накунед. хайр то барномаҳои оянда. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.